ассалому алайкум дӯстон, ҳама каса созен хубен. Мо дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Гурхурда, яъне ки Чаманзори Ҳозира, Гурхурдаи пешна қарор дорем. ҳавлия нишонтен ака. Ин ҳами ҳавлие ки мебинед дӯстон, дар умум 8 сотих замина ташкил метиҳад. 4 дар хона, ҳуҷҷатҳои 100%, дарахтҳои дӯстон мевадиҳандаш қатъи нигоҳ кунед. Хулоса ки ин ҳами ҳавлӣ бояд ки савдо шава. Одамое ки ҳамин тараф мисол хонахарен ё ки дар шаҳри Ваҳдат дар аму сентрош ягон сексия дорен, алиши вариант дорен. Мақсад ман навортон мекунам то охир тамошо кунем бача азиз. Лайкора монем, подписатсия кунем, видеоро шурӯъ мекунем. Ассалому алайкум дӯстони азиз, як бор дигар мо дар шоҳроҳ қарор дорем. Ро ба сӯи сентри Ваҳдат аз тарафи Норак ва Секулов омадем дӯстон. Ин ҳами маҳаллаи Гурхурда, Чаманзор медорем бача азиз. аз ҳаминҷа хонаро навортон метавон тамошо кунед дӯстон. ҳозир мерем тарафи мактаба нишон метем, баъдан чашма, баъдан хонаро навор мекунем дӯстон. тамошо кунед. дӯстони азиз, вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, муассисаи таҳсилоти умуми рақами 34 деҳаи Чаманзор, шаҳри Ваҳдат. у тараф мерем далши, аз ҳамон назди чашма навор мекунем дӯстон, тамошо кунед. Оса мактабаш ина. Зида магазин. Мерем уз тамошо кунем бачаҳо. Азиз, аз назди мактаб омадем, ҳамиси гаштем омадем дӯстон. Ина раста. Ин ҳами хона дӯстон, хонаи мо ҳай. Бо ҳаминҷо нишондон метавонам. Ана ҳами хона дӯстон, хонаи мо ҳай. Ма овушам нишонтон тем дӯстон. Ина усталбо хеле. Масъалаи овуш. Ҳар як раста ов дора. дохили хонаҳо да нестанд дӯстон, гуфтам монам. Ин ҳаминҷо дӯстон, хаяке кадом гулаки гирифтаиш шланга мисол мезананд. Ов ки омад пур карда мегиранд бачакошона, бошкошона. Хулоса ов нем хеле састане. Ин ҳами ҳолатаи овшон. аз уҷа мерам, бо навортон мекунам, қисми дохили хонаҳоро нишонтон медам бачаҳо азиз. дӯстони азиз, ин ҳами апашкара нигоҳ кунед. овш масъалаш пеши ҳамин кӯдакода чашмаи овай дӯстон. шаҳри Ваҳдат, яъне ки Гурхурда, маҳаллаи Чаманзори Ҳозира дӯстони азиз. ин ҳами хонаи мо ҳай, бояд савдо шава. бардори азиз, мактабаш, масҷидаш камтар поёнтарак да дӯстони азиз. ин ҳами хона, нигоҳ кунед. ин тарафша бинед, баъд қисми дохили хонаҳоро. ҳами бачакро масъалаи ҳавош тоза дӯстон. хай ягон чӣ мегӯям паррандак бикунед, агар фикр мекунам созаи. инро бинед дӯстон, ҳавоша. як тараф коҳнима, ин тараф ро ба сӯи ҳамун шаҳраки Ваҳдат дохили сентр мешавам дӯстон. инҷа мерем, хонаро навор мекунем, бинед. хулоса дарвозаи мо дӯстон, бисмиллаҳи роҳмани роҳим. дӯстони азиз, дар умум масоат 8 сотихи замина ташкил метавад. 14 хона ҳай. ина бародаро нигоҳ кунед. палласти маҳкам. баняву ҳоҷатхона. дарахтҳои мевадиҳанда дӯстони азиз. ина дӯстони азиз, дар инҷа кухни, бания, ҳоҷатхона. гирди хона полноси маҳкам кардагиай. инҷа чӣ ҳолат? инами ҳолат кардагӣ. хонаҳо дӯстони азиз, мақсад барак нест, криша кардагиай. месиниса. дӯстони азиз, мақсад пеши хона инами ҳолат. тарафаш ина дӯстон нигоҳ кунед. як хона, ду хона нигоҳ кунед. якм хонаш ҷашм мешавад, дуюм хона дӯстон.
дар инҷа боша бо ду хонаига бача азиз. Ина нигоҳ кунед. Як хонаига. Ина дӯстон. Телевизор дорам. Кондитсионер задагӣ. Ина. Инҷа боша агар хонаи дигари боша азиз. Хонаи дигари бача азиз. Ина. Нигоҳ кунед. мақсад дӯстон ози инҷадан ремонт кардестиян. Корҳои ремонт рафтесай дӯстон. Ина. ин ҳамин ҳолат холоса дӯстони азиз. Омадина. варианти созе бачаҳо. варианти беҳтарин барои харид кардани хона дӯстон. масъалаи мактабш. масҷид мактаб мақсад наздик ҳамиҷа шояд ягон 500-600 метр дур. дӯстони азиз, ҳами нархи хонае ки ман абзортон кардам, нишонтон додам, то ҳадди имкон ҳаракат кардам, фаҳмои шумо шавад дӯстон. 400 000 сомон нарх бо муомила мешавад. Ба сум 400 000 сомонӣ алиши вариант хонае ки дар ҳамин ваҳдат боша, агар мақсад ҳамун навастройко мисол ки зиндагӣ када шава, алишам мекунем меган. ҳайс материал нарх навро мебинем арзон баша болои сум метан ёки сумшон метен. ин масъала дам муроҷиат кунем бачаҳо. рақамош рӯи экрани шумо соҳибхона мегзорам. занг бизанен, омада бо азвеш як бор дига бинен. худо хоҳад ҷои созай. ускинака. бод ҳавош просто созай бачаҳо азиз. мақсад одамое ки мисол мол ҳол кардане барои шумо варианти хубай. обш дар наздикиш бачаҳо. мактаб, масҷид ҳаст. хай свет дар ҳама ҷо ҳаст бачаҳо азиз. хулоса ки занг бизанен, масъала кунен. зинда бошем бачаҳо. раҳмати ки моро тамошо мекунен. ватсапи хидмат мегзорем. шояд ягон хона боша, агар муроҷиат кунед омада видео мекунем. сарбаланд бошед дӯстон.